салом бинандагони хабартиҷӣ, ман умедворам ҳамаги шумо сиҳат саломатед ва имрӯз ман як чиз да шумо мегуфтам ки бисёре одамҳои мо тоҷикон яъне ба посольство рафтан, онҳо хеле зиёд буданд. Тоҷикои мо чӣ хеле ки одамҳои мо бисёр саволҳои бисёр доранд ки аз куҷо равем, чӣ хел кунем ва билетро чӣ хел дастрас кунем. Билет якумаш билет ҳозир қимат аст. Инро намедонам ки медонад ё намедонад. Билет 25-30 ҳазор аст, вале намедонам дар болош пул мондагианд ё чӣ хел аст, ки мегӯянд билетро ҳамин хел кардагианд, дар болош пул мондагианд. Вале очирати бисёре буд. Одамҳои мо чӣ хеле ки дар ҳама ҷо ҳамин хеланд беспорядок. Як кас баромада мебарояд дар посольство, номҳо якта ном мегирад, как будто вай одамо бисёр пул додагианд. Хеле беспорядок истодагӣ буданд. Чӣ хеле ки мебинед мардум ҳама дар офтобу дар азобу. дӯстони азиз, шумо метавонед меравед посольство, занг занед аз кадом духтур или куҷо рафтан дар кор, медицинский справка, яъне шумо касал нестед, касали корона набудед, ҳамро нишон метед, тамом, и билета мехаред, только через посольство билета мехаред. Ман если чё ссилкаша меёбам, мепартом таги описанияда, ҳам шумо меёбед ва через ҳамон хоҳед, через аккаунтатон менависед сообщение. ва чӣ хеле ки мебинед бисёри одамҳо рафтанд, билет гирифтанд ва 3 самолет, 3 рейс уже рафт Тоҷикистон. Бисёр хуб шуд ва тариқи 40 рейси дигар мешавад ва одам метавонед ҳама каса равед. ва агар ба фикри ман бошад, метавонед камтар тоқат кунед ки баъд билет арзон мешавад ва парвоз меравед, парвозҳои обычни мешавад, международни парвозҳо то охири сентябр. ва дӯстони азиз, савол дошта бошед, нависед ҳатман, ман ҷавоб метиҳам барои ҳар як саволи шумо. хуб, дар амони худованд бошед.